ами зани хуб боша, мисол зани хуб ки боша дур намешаванд фарзандаи падар ба ҳамдигар дур намешаванд. Не ки яхе занакӯ ҳастанд рашк доранд, намехоҳанд ки пули шавҳаршон дар дигар кар сарф шававу мисол ба ҳамин хотир ба фикри ма ба ҳамин хотир ва ҳаққадодарӣ безе мешавад. фикри шахсии ман дар он аст ки вақте ки онҳо оиладор мешаванд ҳама меҳру муҳаббати худро дар фарзанд дар оилаи худ мемонанд ва вақте ки онҳо аз чашм дур мешаванд аз якдигар яъне дур мешаванд дар як узви оилае ки бо ҳам буданд ҷудо мешаванд сол то сол дар ҳамин ҳолат ба фикрам ки ҳамон меҳр аз чашм кам кам дур мешавад аз ҳамин сабаб. шароит ҳамин аст. имрӯз бисёре чӣ гӯем оилаҳои бародаро дар хонаҳо дуруст дар ҳамин шароит мутобиқ намешаванд ё ки талаботҳои нисбатан зиёдтар пайдо шудагӣ дар навҷавонон имрӯз. шояд ки дардори ҳамин бошад. бештар масъалаҳои молиявӣ, масъалаҳои иқтисодӣ бахтан. ин хеле мешавад ки вақте ки мард оиладор шуд дар байн агар дар як хона ки бошанд мисол ҳамдигар ҳарди бародаро оиладор ки бошанд инҷа занам як роли муҳима бозӣ мекунад ки байни ягон гапбарӣ гапхабаркашӣ ҳам хеле сон мешавад як вай нофаҳмӣ мешавад ва ҳамин хотир мисол ҳамдигар дигар дур мешавад як сухани нисбати бародараш баъд мега хеле рафтор мекунад дигар дили бародар мемонад нисбати бародараш ҳамин хотир ҳамдигар дигар дуртар мешаванд рафтумард чун канда мешавад. ба фикри ман оиладор ки мешаванд масъулиятро нисбат ба оилашон баланд мешавад ва вақт надоранд барое ки меҳру муҳаббати бародаронро ҳеҷ чиз дур карда наметавонад. ба фикрам аввал аз худи ҳамон бародаро вобаста дуюм аз занҳо вобаста аст. барое ки вақте ки бародаре ҳаст ки зан гираду саропо ба ҳамои зиндагии оилавияш агар ғарқ нашаваду камкам фикри падару модар бародару хоҳарашро кунад ба фикрам ҷудо намешавад. вале агар саропо ба ҳамои зиндагӣ дохил шавад ворид шавад инам як муддат мешавад баъд ҳамон зиндагии зану шавҳариам шояд каме ба дилаш мезанад баъд бо ақиб меояд ба назди фарзанди падар. баъд аз занҳо низ хело вобаста аст. барои ҳастанд занҳое ки байни бародарон низо меандозанд аммо ҳастанд занҳое ки мисол насиҳат мекунанд шавҳарони худро ки бояд бародаро итифоқ бошанд.